оғози қарни 20 барои одамизод ҷадидтарин саҳифаро боз кард. рушди илму техника тозатарин корҳоеро ки одамон хаёл медонистанд исбот намуд. сохтани нахустин роҳи оҳан ва парвоз ба кайҳон қудрати одамонро бештар сохт. дар ин набард ҳар як давлати доро боз ҳам қудратманд мегардид. публитсисти машҳури инглис Норман Эджел дар он ҳангом навишта буд ки дар қарни 20 оғози ҷангҳои байни давлатӣ барои ҳарду ҷониб ба манфиат нест, зеро ҳарду баробар ба талаф рӯбарӯ мешаванд. ҳарчанд зиндагӣ ба маром рушд мекард, вале бухлу ҳасад ва бадбинӣ нисбат ба муваффақияти ҳамсоя дигареро хуш намеомад ва ин бадбинӣ ба ҷанги якуми ҷаҳон овард. соли 1914 Босния ва Герцеговина аз ҷониби Австро-Венгрия забт мешавад ва 28 июни ҳамон сол яке аз ворисони шоигарии Австрия, Франц Фердинанд, ба Босния меояд ва он ҷо аз ҷониби яке аз ҷосусони серб бо номи Гаврило Принцип кушта мешавад ва марги Фердинанд сабаби бадбиниҳои бештар мешавад ва кишварҳои Австро-Венгрия бо маслиҳати олмон ба Сербия ҷанг эълон мекунанд ва ҳамин гуна ҷанги аввали ҷаҳон кишварҳои бештари аврупоро ба коми оташ мекашад. зиндагониро ҳастанд, вале гоҳо ҳар инсон зиндагиашро худаш месозад ва дар кадом ҳол зиндагӣ кардан аз худи ӯ вобастагӣ дорад. вале бархе аз қоидаҳои зиндагӣ ҳастанд ки мо онҳоро аз волидайн меомӯзем. масалан, дарки некиву бадӣ, ҳурмату эҳтиром, дасти касеро гирифтан, кори хайрӣ кардан ва ғайра. миёни мардуми кӯҳансол сухане ҳаст ки мегӯянд аз бахшиш хостан касе кам намешавад. бинандаи азиз, имрӯз барномаи навбатии соя бахшида мешавад ба мавзӯи бахшиш. бахшиш хостан бузургтарин омили инсонӣ ҳаст мегӯянд. ин суханро на як ё ду кас, балки бештари одамони рӯи дунё медонанд, вале чаро дар ин фаҳмиш амал намекунанд? чӣ омиле ҳаст ки ба бахшиш хостан инсон қудрат надорад? бо ин суолҳо мо муроҷиат намудем ба мутахассисон. бахшидан фикр мекунам боз сабуктар аст аз бахшиш пурсидан. анами шояд сабаб ҳамун аст ки мо ҳамин бахшида, яъне хоҳиши бахшиш пурсиданро наметавонем. ҳамун ғурури мо бошад, ҳамун як ғурури аллакай як мадании фарҳангии мо бошад ки мо медонем ки рафтори ноҷо кардем, мо медонем ки айбдор мо ҳастем, аммо забон гашта намераваду намепурсад ки узр барои рафтори кардаам. яъне ин як шояд ҳамин сабаб бошад ки мо аслан бахшида наметавонем. ман фикр мекунам ки агар дилхоҳ нафаре ки мо рафтори ноҷо кунад гӯяд ки узр мебахшед, шумо хоҳ нохоҳ ҳам мегӯед, майлш мегӯед. ҳаст ашхосе ки танҳо ба воситаи бахшиш пурсидан аз гуноҳ намегузарад. ин ба чӣ вобаста аст? пеш аз ҳама аз ҳолати психологӣ, яъне равонии инсон вобаста аст ки ҳолати психологии ӯ чӣ гуна ҳамин бахшишро дарк мекунад. яъне вобаста ба дарк намудани инсон ки чӣ гуна ӯ дарк мекунад. на ҳар кас бахшида метавонад, росташ на ҳар кас, некиро на ҳар кас карда метавонад, барои ки ин бисёр чизи бузург аст. аммо бахшида тавонистанам ман фикр мекунам шахсан ки ин некӣ кардан аст. ба ҳар ҳол инсон ки дар баробари нерӯи созанда боз нерӯи сӯзанда ҳам дорад ва ҳангоми
набудани ягон абзори ё қудрате ки тавонад ҳақро ба ҳақдор расонад ва адолат адолатро барсона кунад, яъне инсон метавонад ба асли ҳайвонии худ баргардад. яъне асли ҳайвонӣ чи аст? яъне қудрати тавоно, яъне ҳар кас ки тавонманд ҳаст, муштизӯр ҳаст, метавонад дигар афроди дигарро нодида гирад, ҳуқуқи онҳоро поимол кунад ва ин ҳам як бигем қазияи аҷибе ҳаст ки дар тӯли асрҳо ҳамеша ҳамроҳ бо масъалаи бахшидан буд, яъне бахшидан то куҷост. дар таърихи фаъолияти одамон ҳолатҳои бузургу хурде ҳастанд ки аслан бо як гуноҳе содир шудаву натиҷаи бузургу хунине ба бор оварда, камтарин ҳолатҳое ки тариқи як амал ва ё коркарде хотима меёфт ба ҷангу хунрезӣ табдил ёфтаву имрӯз низ идома дорад. агар ин ҳолатро дар саҳифаҳои қадимаи таърих назар афканем, як андешае ки одамони он замон бесавод буданд моро қонеъ мекунад, вале дар замони имрӯз ки инсоният бо донишҳои дунявиву динӣ камол меёбад, ин ҳолат тағйир наёфтааст. то ҳол мо одамон дар сарҳади кинаву хусумат ба сар мебарем. як назарияе пайдо шуда буд дар ибтидои асрҳои 20 ки дар натиҷаи як бигӯем як бардошти сатҳӣ, як шинохте аз назарияҳои равоншиносии Зигмунд Фройд ва аз фалсафаи Ницше ки дигар гӯё сифати бахшидан, бахшиш ва умуман гузашт аз сифатҳои накӯҳида шинохта шуд ва гӯё ки ин нишонаи заъфи инсон аст ва ин инсонро аз такомул медорад. ва мо дидем ки бо чашми шар ки дар натиҷаи густариши чунин андеша дар ибтидои асри 20 чӣ бадбахтии ба сари башарият омад ва воқеан ҳам ду ҷанги ҷаҳоние ки аз сари мо гузашт, агар мо бигем ба решаҳои равоншиносӣ ва рафтории инсонҳо нигоҳ кунем ки чӣ чиз водоршо кард ки инсонро аз дигар бахшанда набошад, гузашт накунад ва инсон воқеан ҳам қотили инсон шавад, ин ҳамун густариши фарҳанги зӯрӣ, қудрат, тавоноӣ ва накӯҳиши ҳамаҷонибаи бахшандагӣ ва бахшиш буд ки натиҷаи начандон хушоянди онро таърихи башарият худ гавоҳ шуд. шояд як сухане ки ҳаёт мубориза аст шиор буда бошад ки ин қадар муборизаҳоро шоҳид мегардем. тарафе ки мисол худашро мағлуб эҳсос мекунад, вай барои мағлуб кардани ҳарифи худ метавонад боз воситаву роҳҳои дигареро ҷустуҷӯ кунад ки то зарари вай то зарар ба ҳарифи дигар зиёдтар бошад, калонтар бошад. ҳамин гуна тарафи дигар боз дар навбати худ роҳу воситаҳу методҳоро истифода мебарад. маҳз ҳамин бахшиш аст ки метавонад мин баъд роҳҳои истифодабарии ҳамон муборизаро байни тарафҳо аз байн бубарад. در آیت قرآن کریم آمده است که هو الذی یقبل التوبة عن عباده و یعفو عن کثیر. اوست چنان پروردگار شما ای مردمان، اوست چنان پروردگار شما که توبه بندگانش را قبول می کند و از بسیاری خطاهای شما گذشت می کند و شما را می بخشد. در جامعه ما رسم شده است که کسی بخشش می خواهد او را ناتوان بگویند، ولی این قدرت خاص توانترین اشخاص بوده است. این است ما تمام مسلمانان روی عالم همیشه در همه حالت به نام خداوند بخشنده و مهربان میگوییم. اگر آفریدگار خصلت بخشایندگی داشته باشد، پس چگونه آدمی بخشش خواستن نتواند؟ و در آیت دیگر پروردگار می‌فرماید که والکاظمین الغیظ والعافین عن الناس والله یحب المحسنین. بندگانی نکوکار من، آن بندگانی بهترین بندگان من همان انسان‌هایی هستند که قهر و خشم و غضب خود را فرو میبرند و گذشت میکنند و خداوند چنین انسان‌های نیکوکار را دوست می‌دارد. در برابر آنی که گناه اندازه دارد، بخشش هم اندازه داشته است. نه همه گناه بخشیده می شود و نه هر کردار احتیاج به بخشش دارد. در زندگی اصلا آداب، تربیه و توانایی انسان می توانسته است تا به انسان
қувват бахшад, нерӯ диҳад, то одамон қудрати гузашт карданро дошта бошанд. фикр мекунам ҳамон рафторе ки ӯ қасдан бояд ӯ бояд бахшида нашавад. яке рафторе ки дар ҳолатҳо гуногун аст. як ҳолате шуд ки ҳамон рафтор шуд, ҳамон ҳолат шуд ки рафтора кардед, уна бояд бахшида тавонад инсон. рафторе ки ӯ нақша қатъию мақсаднок бошад, он рафтор аллакай бахшидан дар кор нест, баро ки он зарурат ба бахшида надорад. қабл аз он ки як тасмими барои бахшандагӣ бошад, бахшиш ҳам аз нигоҳи фарҳанг ва ҳам аз нигоҳи доду хират нигарем, бояд бибинем ки оё он гузашт ва он бахшидане ки мо мехоҳем бикунем дар ҳамон ҷо сазовор аст, шоиста аст ё не. оё он фардеро ки масалан мо мехоҳем бибахшем воқеан аз кирдори худ пушаймон шуд ё не. масалан агар як қотили худ шуморо ба қатл расонад вале натавонист бинобар сабабҳои гуногун ва агар шумо бахшидед, боз ҳангоми фароҳам омадани имконият ҳеҷ кас ба шумо наметавонад замонат диҳад ки он боз ин кирдори худро такрор накунад. мавзӯъҳое ҳаст ки албатта оно шояд бахшиданашон низ хато бошад. масалан мавзӯи хиёнат, хиёнаткорро бахшидан кори осон ҳам нест ва фикр мекунам ки хиёнаткорӣ набояд бахшида шавад. шояд ба ҳамин восита бошад ки дар дунё қонунҳо пайдо шуданд ва ҳар гуноҳе ки содир мешавад мувофиқ бар онҳо ҷазое низ пешбинӣ шуда. мегӯянд ки на ҳар инсон қудрати бахшиш хостану на ҳар кас қудрати бахшиданро дорад. сабаб ғурур, кибр, кина, худпарастӣ ва ғайра. инҷо саволе ба миён меояд, агар ҳама одамҳо қудрати бар хатои худ бахшиш хостанро доштанд, зиндагӣ чӣ ранг мегирифт? агар ҳамаи одамон бахшида метавонистанд, ҷомеа пешрафт намекард. агар ҳамаи одамон ҳама гуноҳҳо бахшида шаванд, пас қонун ва қонунгароӣ дар дунё арзи вуҷуд намекард ва ҳамаро ва ҳама гуноҳро бахшидан фикр мекунам ки лозим нест. баъзан бояд касоне ки гуноҳ содир мекунанд, онҳо вобаста аз меъёр дараҷаи ҳамон гуноҳашон бояд ба ҷазое гирифтор шаванд, албатта ба мақсади ислоҳ. дар ҳолати дигар як гузашт дар ҳаққи як нафар замина мегардад то дигарон ибрат гирифта бошанд. ҳатто дин ҳам бар он аст ки на ҳар як гуноҳ бахшида мешавад. бахшиш ё бахшандагӣ дар як паҳлӯи таровзу агар истад, дар паҳлӯи дигари он ҳам масъалаи адл, масъалаи ҷазо, масъалаи интиқом низ меистанд ва мо наметавонем танҳо ба як паҳлӯи масъала нигарем. мо гарчанде мегӯем ки ин мафҳуми умумӣ аст, ин мафҳуми дуюм дараҷа аст, ин дигар масъала аст, аммо дар маҷмӯъ гирем мо худи мафҳуми бахшидан ин ҳаёти ҳаррӯзаи мо аст. барои ҳар як рафтор агар мо пурра инсона бахшем, инсонҳо ба ҳамин чиз одат мекунанд. одат ки кардан хоҳонохоҳ ҳаррӯза ҳаёти мо мешавад. фиребгарӣ зиёдтар мешавад, қонуншиканӣ аз меъёр мегузарад, суистифода мебаранд ба манфиатҳои худашон. барои ҳамин мафҳуми бахшиш бояд ченак дошта бошад ки ба ӯ ченак ҷавобгӯ бошад ки ӯ арзишҳои ҷомеаро пурра инъикос кунад. ақидаи дигар миёни мардуми оддӣ ва ё коргар аст ки гӯё бахшиш хостан танҳо хоси онҳо мебошад, зеро бисёриҳо ёд надоранд ки шахси доро низ бахшиш хоста бошад. вале бахшиш болотарин хислати инсонист мегӯянд. пас реша аз куҷо бошад? оила, ҷомеа ва ё сиёсат? мафҳуми бахшиш шахсан фикр мекунам ки ин аз овони кӯдакӣ дар муҳити оила сар мезанад ва дар ҷомеа ва дар оила ва умуман дар ҷомеаи мо низ ин гарчанде ки масъалаи муҳим ҳам набошад, аммо ҳаррӯза ҳаёти мо аст. барои ҳар як рафтори ноҷои кӯдакро бахшем ба корҳои кардааш, ӯ метавонад ба ин рафтор одат кунад. ӯ ки ба ин рафтор одат кард, дар оянда ин яке аз хусусиятҳои манфӣ дар шахсияти ӯ шуда метавонад.
аз рӯи таҳлилҳои ҷомеаи башарӣ танҳо аз 5 то 7% одамони рӯи замин қудрати аз гуноҳи ҳамдигар гузаштанро доштанд. ҷомеашиносон бар он назаранд ки ин ҳолат аз тарбияи овони хурдсолӣ вобаста мебошад. мегӯянд то 5-солагӣ кӯдакро ҳаракат кунед дар доираи меҳру муҳаббат чӣ қадаре ки тавонед тарбия кунед. баъди 5 бо кӯдак ҷиддитар бошед. шояд ҳамон ҳолат дар ҳамин сину сол мафҳуми бахшишро зиёдтар истифода бурдан дар кор, яъне ба маънои пурра дуруст истифода бурданаш. яъне кӯдак рафтори ноҷора кард, ӯ бояд ҷавоб диҳад барои чӣ ин рафторро кард, барои то ки дар кӯдак ҳисси масъулият ташаккул ёбад. то ки дар кӯдак ҳисси масъулият ташаккул ёбад, ӯ бояд ба рафтори кардаи худ ҷавоб гуфта тавонад, ки ина бевосита падару модар ва муҳити иҳота кардаи ӯ метавонанд дар ин раванд таъсири дуруст расонанд. баъдан ки кӯдак калонтар шуд, ӯ аллакай медонад ки кадом рафтор қобили қабул аст ва дар ҷомеа чиз қабул аст ва кадом рафтор ғайри қобили қабул аст. ӯ ин рафторро на нисбати худ ва на нисбати дигарон одамон истифода намебарад. имрӯз аз ҳар қадам дарк карда метавонем ки одамон бештар эҳсосотӣ ва ё нозук шуданд. масалан дар камтарин ҳолат бо ҳам сухани қабеҳ мегӯянд ва ё дар як коргоҳ ҳастанду бо ғурур ва ё кина ба ҳам менигаранд. дар бештари ҳангом мо қодир ҳастем бо камтарин сабаб ба ҳам тарафтем. як нафар ба ҳамон бовари ӯ надаромад, як нафар чизе ваъда карду баъдан наовард, як нафар дигар рафтора кард. яъне ин ҳама чизое ҳастанд ки ин аллакай дуюм сеюм дараҷа аст, ки ман фикр мекунам ки инсон бояд ба ҳамин чиз роҳ надиҳад, боки зиндагии худаш авазнинтар мекунад. ҳозир 2-3 нафаре ки ман аллакай кина дидам гирам, ҳар рӯз агар дар корхона бошад ман ҳамон нафарҳоро бинам, хоҳед нахоҳед ҳолати рӯҳии ман ганда мешавад. яке ман фикр мекунам ки ғайр аз ӯ рафтори ноҷо вай рафторе дорад ки қобили қабул аст. вақте ки ман дидам ҳамон нафар ҳамон рафтори қобили қабулаш бояд пеши рӯм биёд, то ки зиндагии худам хубтар гузарад. бахшиш дар як маврид осон аст, агар шахс худро гунаҳгор эҳсос кунад. албатта вай як вақт не як вақт бахшиш маъзарат узр мепурсад. лекин агар нафаре ки гунаҳгор набошаду ӯро маҷбур кунанд ки бояд бахшишу маъзарат пурсад, гумон мекунам ки барои ӯ ҷон додан осонтар аст аз он ки бахшишу маъзарат аз нафаре пурсидан. бояд ки ҳар як одам як гуноҳе кард пеши ҳамон одам бахшиш пурсад, ё ки чие ки бошад ҳамона бипурсад. ин бахшиш пурсидан ба ҳеҷ вақт айбам нест, вай ин суннат аст. ҳар кас ҳам бахшидан наметавонад, лекин бахшиш пурсидан бахшиш мусул. ман характерам ки ҳама вақт бахшиш пурсида мегардам. бахшиш пурсидан осон аст ё мушкил аст? барои ман осон аст. бахшиш як навъи эҳтиром кардан айда ҳайҷияти инсон. мардай зана эҳтиром. мард вақте ки бахшиш мепурсад чӣ эҳсос мекунад? эҳсос вобаста ай кори кардаи одам. чӣ кор кардааст ки бахшиш пурсидан ҷои айбаш ҳаст ё ки не? агар хатогие карда бошӣ бахшиш пурсидан ягон ҷои айбаш нест. мекунӣ ки хеле мардӣ хита нишон медиҳда, эҳтироми бародарон ай дигарон ай хеле. шумо боре бахшиш пурсидаед? чандин бор гуноҳам накарда бошем бахшиш пурсидагем албатта. аз калоно тоқане, аз хурдон барое ки ёд бигиранд. ҳама рӯза мо дар қатори дигарон ҳаракат мекунем, фаъолият менамоем ва дар баробари эшон зиндагӣ мекунем. миёни мо шояд нафаре набошад ки аз касе хафа нашуда бошад. гоҳо мо медонем ки дар назди касе гунаҳкор ҳастему, бояд аз ӯ маъзарат пурсем, вале чизе моро намегузорад то ин кирдорро анҷом диҳем. мо наметавонем ҳам набахшем ва наметавонем ки ҳамаро бубахшем, чунки бахшидан як амале ҳаст ки дар ҷои худ, дар ҷои муносиби худ воқеан ҳам нафъ дорад, дар баъзе ҷоҳо зарар дорад. қудрати бахшиданро пеш аз ҳама ин фаҳмишу дониши инсон ки табиатан ба ӯ худованд ҳамчун инсони комил ақли солим додааст. ҳар як нафари мо дар зиндагӣ хатогӣ мекунем. бехатогӣ кардан зиндагӣ
зиндагӣ ғайриимкон аст, ғайриимкон аст. ҳар як нафари мо хатогӣ мекунем, аммо ӯ бахшише ки бошаду дуюм маротиба такрор нашавад, барои чӣ не бояд бахшид? дар ҳақиқат бахшидан дар дини мубини ислом мақоми бисёр волое дорад. то он ҷоро волоӣ дорад ки шахсе ки дар фитрати худ, дар тинати худ бахшиданро ҳамчун касб қарор додааст, чунин инсонро худованд дӯст медорад. психологи рус иванов мегӯяд ки ҷанҷолҳои хурд месабзанд ва ба низоъҳои бузург табдил меёбанд. барои ҳамин пешгирӣ намудани низоъҳои дар оянда, низоъҳое ки дар худ зарарҳои калони моддӣ, рӯҳӣ ва иқтисодӣ доранд, метавонад ҳамон пешгирӣ кунад. маълум мегардад ки дар зиндагӣ танҳо донишманд ва ё ки доро будан кофӣ нест. бояд худро донист ва худоро шинохт. бояд бар гуноҳи худ иқрор шуд то рӯҳ ором бигирад. бояд аз баҳри бузургтарин чиз гузашт то дигарон низ онро шиносанд ва дарк кунанд. бояд ба маънои томаш одам буд, чизе беш не. инҷо бармегардем ба оғози барнома. агар соли 1914 бадбинӣ ва интиқоми як кишвар нисбат ба кишвари дигар бештар намешуд, агар онҳо нафрату бадбинӣ нисбат ба ҳамдигарро яксу гузошта ҳамдигарро мебахшиданд, хиёнати як ҷосус сабаби марги миллионҳо намешуд.